дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст, умедворам ки гӯш мекунед, тамошо мекунед, умедворам ки баробари иштирокчиён дар тимҳо шумоам якҷоя бо аъзоини оила кӯшиш мекунед ки ҷавобҳои дуруста пайдо кунед ва хубӣ ва бартарӣ ва афзалияти ин барнома ҳамин аст ки ҳамзамон шумо метавонед ки дониши худро сайқал бидиҳед ва тасаввур кунед ки шумо ҳам иштирокчии ин бозӣ ҳастед. хуб, агар баргардем ба мавсими нав, бояд гуфт ки ин гурӯҳ дар мавсими нав бозии аввали худро баргузор мекунанд ва ҳамчунин оли мавсим кушода аст ва мо ҳамаи шуморо бинандаи азиз агар мехоҳед ки дар ин клуб аъзо шавед, иштирок кунед, саволу ҷавоб кунем, ҳамин гуна дониши худро болотар бардоред, марҳамат метавонед биёед 6 нафар намояндаҳои сину сол ва касбу кори гуногунро мо интизор ҳастем. хуб, албатта мисли гурӯҳи орион ки оли шумо дар экранҳои худ мебинед, намояндаҳои як сину солам иштирок карда метавонанд, лекин агар намояндаҳои сину соли гуногун, касбу кори гуногун ҳастен, умедворам ки ба саволҳо ҷавоби дуруст ёфта метавонед ва барои шумо осон мешавад, чун сатҳи донишҳои шумо аз ҳамдигар фарқ мекунад, яке аз якдигар беҳтар аст ва умедворам ки ин ба манфиати гурӯҳ аст. хуб, тими орион дар меҳмонӣ мо ҳастанд ва имрӯз дар ҳайати ин тим иштирок дорад зоҳириддин сулаймонов, ҳабибулло ҷобирзода, муҳаммадҷон назарзода, шерафган раҷабов, абдусамад файззода ва сардори гурӯҳ тоҳиршоҳи қадамшо. хуб, қоидаҳои бозиро барои шумо як бор мефаҳмонам. умедворам ки ҳамаи онҳое ки иштирокчии бозӣ ҳастанд як вақт тамошобин буданд, як вақт бинанда буданд ва умедворам шумо ки бо қоидаҳои асосии бозӣ ошно ҳастед. вале ба ҳар сурат барои саволҳо фақат як дақиқа вақт ҷудо мешавад. як дақиқа вақти иловагӣ ҳоло доред шумо. агар ҳар вақте ки сониясанҷ кор накарда агар ҷавоба пешниҳод кунед ё тасмим бигиред ки ҷавоба пешниҳод кунед, шумо як дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. вақте ки як дақиқа вақт тамом мешавад ва ровӣ мегӯяд ки вақт тамом шуд, тамом, дигар шумо баҳс намекунед, мунозила намекунед, фақат капитани команда хоҳад гуфт ки кӣ ба савол ҷавоб медиҳад. 10 сония интизор мешем ва дар экран тағйирот ба амал меояд агар шумо дар 10 сония муайян накардед ки кӣ ҷавоб медиҳад ва савола ҷавоба пешниҳод накардед. хуб, қисмати аз ҳама ки муҳими ин барнома ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавоботон максимум дуруст бошанд. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам. марҳамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар фестивали дуюми кинои Москав дӯстдорони зиёди синамо бо ситораҳои машҳури синамои шӯравӣ ва ғарб акс мегирифтанд. хуб, вале вақте ки ба он кинофестивал ҳамон шахс ки на ситораи кино буд, на ситораи театр буд, ворид мешавад, ҳама мехостанд ки бо ӯ акс бигиранд. амрикоиҳо, фаронсавиҳо, хулоса ҳама, итолиёиҳо, ҳамаи онҳое ки дар фестивал буданд, дар ин синамо ҷашнвора мехостанд ки бо ӯ акс бигиранд. шумо баъд як дақиқа гӯед ки кӣ ба ин ҷашнвораи синамо ворид мешавад. савол умедворам ки фаҳмо аст. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. фестивали дуюми кинои Москав. актёрҳо аз тамоми давлатҳо омодагианд карочи акс мегиранд. ай ҳунарпеша нест одаме ки бо боёқ акс гирифтан, я ҳунарпеша нест. президенти кино не. президенти кино ҳам аллакай худи президенти кино мафҳум нест чи? президенти иттиҳоди шӯравӣ мумкин омода бошад. мешавад. котиби якуми ҳам президент роҳбари
این سالش کدوم باشه کی باشه نمود Bak yak sağ ol. Prezident hiç çıkamıyor. Prezident. نمیشه نه اونجا کی بود میخواد اوه صورت گرفتن دیگه کی میخواد ممکنه یادون رژیسور رژیسور هم وقتی اینجا داخل داره در فستیوال کینو جا میگیره رژیسور هم هنر як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад از دستای ما با این سوال جابیر حبیبالله جواب میده марамат با فکر ما این شخص اگر هنرمند نباشد باید یگان شخصی مشهور باشد در اون وقت شخصی مشهور در اتحاد شوروی ما گمان میکنیم این کاتب یکم حزب کمونیستی اتحاد شوروی باید باشد ки ба кинофестивал омадааст не بله ва ба ин ҳад дастрас буд ки ҳама ҳунармандо дига با ӯ сурат гирифтанд намитавр اکنون کاتب یکم حزب کمونیستی اگر سال فستیوال معلوم بود مثلا اگر در زمان худи саволам ами аз ҳама нуқтаи муҳимаш ҳамун соли фестивал аст اگر در زمان کاتبی استالین باشد استالین که مشهور بود بسیارتر ممکن با استالین صورت گرفتن میخواستند барои ин дар савол омадааст ки дар фестивали дуюми кинои маскав яъне шояд тахмин карда тавонед ки кадом сол буд ба назари шумо ин котиби якуми ҳизби коммунисти иттиҳоди шӯравӣ буд ҳамин тавр بله қабул аст ин ҷавоб қабул аст бояд гӯям ки ин ҷавоб дуруст нест хуб агар гӯем ки ин соли 1962 буд пас кӣ метавонист ба ин кинофестивал ворид шавад یوری گاگارین гагарин албатта воқеан ҳам ҳамин ҷавоби дуруст ҳамин буд агар шумо ин ҷавоба пештар мегуфтин комилан дуруст буд саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол созмони милали муттаҳид соли 1995 барои кӯмак барои мардуми гурусна дар дунё беш аз $1 миллиард сарф карда буд аммо амрикоиҳо ҳамон сол барои як амали дигаре беш аз $33 миллиард харҷ карда буданд барои кадом кору амал савол фаҳмо аст умедворам ки навиштед ва марамат 1 дақиқа вақт фикр кунед 95 کدام خوندی سراخ داده است برای گرسنگی صرف کنید و حالا آمریکا 33 میلیارد رو چی بیشتر نهاد کنه حکوم خیلی با عراق و 2003 رو اومده بودن ممکن یکون چی فکر افاد نه این یکون پروت برزید همین گرسنگی باشد این باید همین نزدیکی سال 1990 کدام کانونسیا یا که کدام وای کمیته ساخت وای کدام تشکیل داد 96 خیلی نهاده ممکن برای همون ویشون باشه بودجت حربیشون اقتدار بودجت حربیش هم نگه کرده مسئله سیاه پوستان و سفید پوستان نیست مسئله سیاه پوستان و سفید پوستان بعد گرسنگی هم همیشه چی اختورا دمینش як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад از دستای ما با این سوال شیرافغان رجبов جواب میده марамат سازمان ملل متحد در همین سال بیش از میلیارد مقصد دلار رو برای گرسنگان صرف کرده باشد امریکا برای همان حقوق و حمایت های منفیت سیاه‌پوستان در خود امریکا باشد همینقدر مبلغ رو صرف کرده باشد яъне созмони милал барои кӯмак бо мардуми гурусна ва амрикоиҳо бошад барои ҳимояи ҳуқуқи сиёҳпӯстон مقصد سازمان ملل برای گرسنگان افریقا اگر جدا کرده باشد سیاه‌پوستان افریقا جدا کرده باشد امریکا برای سیاه‌پوستان خود مملکت хуб қабул аст ҷавоб қабул аст ва нодуруст аст
барои чӣ мо гуфтем ки гуруснагӣ ва сиёҳпӯстон ба ҳамдигар чӣ рақобат доранд? бубинед, созмони милали муттаҳид соли 1995 барои кӯмак ба мардуми гурусна дар дунё беш аз $1 миллиард сарф кардааст. аммо амрикоиҳо ҳамон сол барои он кор 33 миллиард сарф карданд. гуруснагӣ агар як тарафи масъала бошад, тарафи дигар мушкили асосии ҳамин инсонҳо дар амрико дар ҳар куҷои дигар чи аст? масъалаи об бошад шояд. На. хуб, ҳамон сол амрикоиҳо ҳудуди $33 миллиардро барои хароб шудан сарф карданд. саволи рақами 3. таваҷҷӯҳ кунед. соли 2002 дар аврупо пули евро ба муомилот ворид шуд. медонед, умедворам, дар пулҳо калимаи евро бо 2 забон навишта шуда буд. аввал лотинии стандартӣ ва дуюмӣ бо кадом забон буд? дар пулҳо вожаи евро бо 2 забон навишта шуда буд. аввал лотинии стандартӣ ва дуюм кадом забон? марамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. юнонӣ? юнонӣ не. ин лотини аллакай аз забон дипломатик омадаги буд ин сол. ҳамка барои рамз аз забон лотини, баъд мумкин забони англис ба чӯ ки евро ин лотин тамом лотин рамзи омадаги денҷу англиси бошад евро хулоса чидан ман англисим шуд. Муҳаммад шоҳбутин англисӣ мешавад. англис як наб фаронсавӣ мебурад, олмонӣ мебурад. обшина ҳамашон. фаронсавӣ нест? набоша ё 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол назарзода муҳаммад ҷавоб медиҳад аз дастаи марамат, дар он вақт аллакай забони лотин аз забони дипломатик баромадагӣ буд ва аллакай мавриди истифода набуд. ва ҳамин забони лотин дар онҷо чун рамзӣ омадааст, мо фикр мекунем ки аз сабаби ки давлатҳои аврупо бештар бо забони англисӣ суҳбат мекунанд ва забони англисӣ ҳамчун забони ягона интихоб карданд, ин бояд забони англисӣ бошад. забони дуюме ки гуфтед бояд забони англисӣ бошад. қабул аст албатта ҷавоби шумо? қабул аст. вақте ки гап дар бораи забон меравад, ман ҳамин англисӣ аст, ҳарфҳое ки менависанд ҳарфҳои чӣ гуна ҳарфҳо аст? аз кадом алифбо аст ба назари шумо? лотини асос. масалан мегуфтед ки юнонӣ, ҷавоб комилан дуруст мешуд, аммо шумо нагуфтед. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт дар Одесса як созмони хайриявие бо номи роҳ сӯи хона як газетаро нашр мекунад. бо ҳамин ном созмони хайриявӣ як газета нашр мекунад ки ном дошт роҳ сӯи хона. он газета асосан барои як гурӯҳи мушаххаси одамон буд. барои киҳо буд? савол фаҳмо аст?
он газета барои як гурӯҳи мушаххаси одамон буд. Барои киҳо буд? Фикр кунед. греза ба мусофиро газета хайравӣ аст. сол надорам. хайравӣ аст. хайравӣ барои баргардондани ин гурезаҳо ба хокашон. این خیریه مبلغ گفتگی نیست که جایی کنم مسئول خونه کجا مبلغ میاد خود همون سازمان هم راه سوی خانه نمود. چرا گریزه شاید برای این احتیاج مردم خسالان نه بیمارون بیمارون رو مسئول خونه چه کنم برای چی یا اگر اون سلامتی و یگان چی میشه بیمارون نه یعنی گریزگان وقتی هم گریزگان یا که اسیران حربی اسیران رو سوی خانه. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол файзода абдусамад ҷавоб медиҳад. марамат. با فکر خودی من همین حدیثه در همه حدیث حدیثه که رخ داده بود گازیته که نشر شده بود راه به سوی خانه این من فکر میکنم همه برای همون گروه مشخص شده هم برای هم گریزگان بود که به خونه شون بر بگردن барои киҳо буд? برای گریزگان شده гурезаҳо? بله ин газета дар ҳамон як шаҳр паҳн мешуд. фақат барои ҳамин як шаҳр буд. ин созмони хайравӣ ҳам дар ҳамин як шаҳр амал мекард. роҳ ба сӯи хона. барои киҳо буд ин газета? شاید این برای سربازان باشد در دوره یگان جنگ باشد برای سربازان باشد برای نجات سربازان барои сарбозон. یعنی به نظر شما барои сарбозон аст. роҳ ба сӯи хона. хуб, ба ҳар сурат қабул аст ҷавоботон. ҳама ҷавобҳои шумо қабул аст. чунки дар миёни ҳамаи ҷавобҳо ҷавоби дуруст набуд. вақте ки аскарон набуданд, вақте ки гурезаҳо набуданд, вақте муҳоҷирон набуданд, вақте гуфтам ки ин барои ҳамин одамони ҳам дохили ҳамон шаҳр аст. роҳ ба сӯи хона. кӣ дар бораи хона воқеан ҳам орзу мекунад ки як рӯз баъди кор рост хонааш равад? кӣ? не, ин барои сокинони ҳамон шаҳр буд. بیماران باشد بخوامگان. бехонаву дарҳо. комилан дуруст аст. ин газета барои мардуми бехонаву дар буд ки дар хиёбонҳо хоб мерафтанд, ҳар куҷои дигар хоб мерафтанд ва барои онҳо меомӯзонданд ки чӣ хел бояд зиндагиро барқарор кард, чӣ хел бояд пул ҷамъ кард, чӣ хел бояд роҳ ба сӯи хонаро пайдо кард. яъне дар ин газета кӯшиш мекарданд ки ба онҳо роҳҳои баргаштан ба зиндагии муқаррарира биомӯзонанд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар қисми ғарбии Рим дар рӯи роҳи мумфарш хати сафедеро дидан мумкин аст. шумо баъди як дақиқа гӯед ки чиро ифода мекунад ҳамон хати сафед? савол фаҳмо аст? марамат, агар фаҳмо аст, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. асфалт мунфарш аст. то асфалт хати сафед барои чия ё пиёдагузара ё ям ватикана ватикана ғарб мешавад ҳастай бояд вариант همین خیش در قسم غربی جایگه نیست واتیکان نایدار سفارتش در ریم همه چیز در ریم واتیکان چطور میکنه؟ аз италия ватикана рим سرحدی واتیکان سفارتخانه چیزی که ریم مقصد
چی میکنه همش در این حساب اون میگه команда исследует. چی مقصد واتیکان айрим ҷудо мекунад вариант ҳаме ёки нав ибодат як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. Дар ин блок акнун осонтарин савол ҳамин савол буд ва умедворам ки оли ҷавобро пешниҳод мекунед. Марҳамат. дар ин ҷо ду вариант пешниҳод шуд. якум вариант ҳамин аст ки вай шояд ҳамун ватиканро аз рим ҷудо намояд ва дуюм ҳамун роҳ самти мошин роҳи мошингардро масалан ҷудо намояд як аз роҳи пиёдагард не роҳи мошингард нисфш ба ин тараф меравад нисфи дигар ба тарафи дигар нефаҳмо чизи оддӣ аст ку дар ҳама ҷо ҳаст масалан хате ки роҳа ба ду қисм ҷудо мекунад. ҳай ҳамун варианти ватиканро қабул кунем барои ҷудо кардани сарҳад сарҳад бо давлати Ватикан ҳамин як хати сафед ҳичи нест, на симхор, на девор, на манора, ҳичи нест. Ҳамхел? Аҷоиб ку? Аҷоиб, тамоман аҷоиб. Не, ин сарҳаду хатҳо аҷоиб не. Аҷоиб ин аст ки ҷавоби шумо комилан дуруст аст. охир ҳаминҷо гап дар бораи хати сарҳад бо давлати Ватикан меравад ва дар баъзе кишварҳои аврупоӣ ҳамин гуна сарҳадҳоро дар баъзе ҷоҳо як хат ҷудо мекунанд ва мардум медонанд ва мардум он ҷо акс мегиранд, сурат мегиранд ва як чизҳои рамзии бисёр ҷолибам дар дунё ҳастанд. амсоли ҳамин хатҳое ки дар баъзе кишварҳо сарҳадҳоро ҷудо мекунанд. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он чиз номҳои гуногун дошт мисли трификум, фрументум, гандуми туркӣ, гандуми осиёӣ, гандуми Уэлс. аммо мо онро бо дигар ном мешиносем. бо кадом ном? вай номҳои гуногун дошт мисли трификум, фрументум, гандуми туркӣ, гандуми осиёӣ, гандуми Уэлс. аммо мо онро бо дигар ном мешиносем. бо кадом ном мешиносем? гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат, фикр кунед. мақсад аҳамияти Туркия, Уэлс мақсад баринҷи хеле машҳур ҳастанд ҷаҳонда. чини нагуфтам. не гап гандум данист ёки аз гандум набошад. не дигар шоли. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо ба ин савол Зурдин ҷавоб медиҳад. шояд ҳамин биринҷое ки шолӣ бошад, зеро аз сабабе ки гандуми Уэлс дар Уэлс боронгарӣ зиёд аст. шояд шолӣ ки азбаски ҷоҳои серобиро талаб мекунад, шояд ҳамин шолӣ бошад ки ҳам биринҷ ки дар мош бо номи шолӣ зикр мешавад. хуб, ҷавобтон нодуруст аст. инҷо гап дар бораи ҷуворимака меравад. ҷуворимака ва масалан ҳамин гиёҳро дар бисёр ҷоҳо мегӯянд трификум, фрументум, гандуми туркӣ, гандуми осиёӣ, гандуми Уэлс ҳам мегӯянд ва мо мегӯем онро ҷуворимака.
саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед. он унвонро дар асри 18-19 823 кас аз сокинони Париж доштанд. онҳо нафақаи як умра мегирифтанд. киҳо буданд он 823 кас? ёддост мешавам ки барои мисол як ҷашни хеле наздик ба ҳамин саволи моро ҳамасола дар кишвари мо таҷлил мекунад худи сафорати фаронса ва меҳмонони зиёдам даъват мекунад. барои мисол соли гузашта агар хато накунам дар яке аз меҳмонхонаҳо баргузор шуда буд ин ҷашн. хуб ва шумо гӯед ки киҳо ҳастанд ин 823 кас? савол фаҳм аст? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. اون جنگوی ناپلیون هم باشه ناپلیون اصلی 17 بود. فستیوال برای جشن میگیرن. برای چی جشن میگیرن؟ یا من ایران که فکر نمیش میگیرن. من روی اون کارونه یا اون اشتراکشون جنبه اون پنسیونری. نه پنسیونری خودم اینا اون کار شوم کاریم. کارمانشون. میتونم اون سفیر باشم که مناسب دولت باشم. سه نفر میگیرن. سه نفر میگیرن. جایزه گرفتن کارمانی باشن. فکر کنید. یا دقیقه بودن داریم با فکر. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб мегӯяд? ба ин савол худи ман ҷавоб медиҳам. инҳо шояд ҳамон созандагони ҳамон манораи эйфел бошанд ё ҳамон иштирокчиёни ҷанг бошанд дар ҳамон давра. қабул аст ҷавоби шумо? ҷавоботон қабул аст? вале нодуруст аст. инҷо гап дар бораи иштирокчиёни муҳосираи Бастилия мерафт. Бастилия 14 июл тобистон ва ин гуна рӯзам дар Фаронса ва кишварҳои дигар ки инҷо сафоратхонааш аст таҷлил мешавад ҳамин гуна рӯз. хуб ба охир расид барномаи мо. бозии аввали шумост. ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. ягон тим масалан аз аввал то анҷоми мавсим комилан ба ҳама саволҳо ҷавоб нагуфтааст. яъне саволҳо ҳам душворанд. баъзе мавзӯи ҳастанд ки мо оҳиста-оҳиста онро аз худ мекунем, меомӯзем. баъзе масалан саволҳое ҳаст ки шояд мо инҷо бори аввал онро мешунавем. барои ҳамин чун бозии аввали шумоаст ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. шумо дар оғози роҳ ҳастед, оғози мавсим аст ва оли шумо 101 бозии дигар анҷом медиҳед ва имкон ва фурсати бурд кардан ва ғолиб омадана доред. фақат бояд омода шуд, маълумоти бештар захира кард ва иштирок кард. хуб бинандаи азиз, шуморо даъват мекунам барои иштирок чӣ будан, барои иштирок дар интеллект шоу 6 нафар шавен, намояндаҳои сину соли гуногун ва касбу кори гуногун ҷамъ шавен ва биёед иштирокчии бозӣ бошен. он вақт бозӣ ҷолиб мешавад ва умедвор ҳастам ки шумо яке аз ғолибон хоҳед буд. барои муаллифони саволҳо самимона изҳори сипос мекунам. агар саволҳои ҷолиб дорен бо унвони мо бифиристед. нишони почта электронии моро шумо дар экран мебинед ва ҳамчунин рақами телефони масъуле ки барои қабули дархости шумо муваззаф аст. хуб, Субҳон Ҷалилов будам. то суҳбати дигар, то барномаи дигар, комёбу муваффақ бошед.